Ассалому алейкум бародаро ва хуаро. Пеш ин видеоро тамошо кардам. Ман шуморо тавсия метам бародарои шиноси хидмат ки граница мебаратон иншааллоҳ соҳ саломат миёратон. Якчанд бародари хидмат лично бурдаган овардаган одамое ки айнои ма занг мезананд иншааллоҳ граница пересекат мекунанд 500 рублей скидка карда мешавад. Ай ҳама хубаш бикини ами регистрация боиш ки ҳозир ҳами положение дар ҳами Москва положение беҳад безебай. Дар тарафҳои котельники хеле шуд ки рейдай. Як ҳафта зиёд шуд ки рейдай ҳами мардими тоҷик ҳами чиза медона ки рейд рафтесай. Тарафҳои силикатнида мардим медона ки рейд рафтесай. ҳами худованд одамизоту ақл дода керда. ҳами ақл аки барои чӣ ма гапа мегум? Ма ира гапа мегум барои ӯ ки ҳами бародарои хидмо медона ки рейд рафтеса, бародарои хидмо медона ки положение беҳад безебай кор мекунанд. Ай сар то бегара дар садовод кор мекунанд. баъди кор мебуранд бо дар ҳамон футболное поле ҷамъ мешаванд, футбол бозӣ карда, вағи чиғир карда. оқибатиш баъд чӣ меша? оқибатиш ина видео тамошо кунед. оқибатиш ин меша ки инамихе барои милисо хечон лавушка мекунанд. хечон дар як ҷо ҷамъ мешаванд, милиса намегарда пеш ята меқапидан ҳозир хемиахе талпақат ё удам мебара бурданаш усубеса бохе шаташап када мебара. дар видео диде чи хеле кеса шатақади дар рӯза дисай. охе бародарои ма онаша о бара охе ҳе коркунӣ омадагем ҳамун кора кади хилд айсар то бегара кор мекунӣ. дар ҳами тоҷикистон то футбол бозӣ намерай. дар тоҷикистон футбол бозӣ намекунӣ. ман боварӣ дорам. редка одам яхета маҷбур футбол мегум биё бирем яхето намери. иҷа омаде охи хитон дидесе ки ред вазбин рафтесай. охи ҳамун гиҷо мере ҳамун футболи хидозада. ина мере бо барои ваё кори ӯро шумо осон мекунед. пеш мисол якас меқабидан ҳозир хали ку хитон хе дуруни лавушка хали 20 хитон медрои. хотя медоне ки положение безебай, медоне ки мардима бурдестиян не ки намефаҳме. ина дина саҳар ду духтари тоҷика видеош дар тамоми интернетҳо буромадагие ки дар пеш садовод киштиян ё ки мурдаашо наёфтиян. видеоро мемонам тамошо кунед. Киштан? Уме? Аллоҳ медонам ба чӣ сабаб ё мурдагиян, чӣ кошида ё мурдиян. ма ҳар розам ба худаш Уме? фикр ақидаи худ чадорам. ма барои худам уже ма мнение худма уже ба худам медонам ки духтаро чӣ кошида. ма ду мнение дорам короче ба худма ду мнение дорам. не ки дар ҳақиқат чӣ ҳастай чӣ нестай ман намедонам. барои аввал бародарҷонои ман илтимосон мекунам камакак сабру тоқат кунед. яхетон хали биқагӣ мекунед. ман гражданиным ма да фарқиш нест. вақте меон талпара мегиранд ини хали дастҳо дания пишти гардан дар ҳами сари сразани хали дар замин хо мера гражданин. ӯ гражданство ки шумо доред ягон қадре надора. гражданин будани шумо просто як одами бе гражданство ма ҳардуш ягай. барои аввал хали гарданудон хали наҷуқи ма гражданинам газават карда нагарде. просто тиха спокойна ягон чӣ намешавад иншааллоҳ. аллоҳ нигаҳбонтон боша. чӣ сабре мекунед, чӣ эҳтиёче мекунед барои хитонам мекунед. футбол мефоратона бире бозӣ кардан гире. дар кафе хӯрдан мефоратона бире хӯрдан гире. оши ҷонтон шавад. не ки бифаҳме ки чӣ гапҳо рафтеса чӣ метонанд меоянд мебарандтона бо 1 соат 2 соат дар замин хов мере. ман наздикӣ дар зиндагӣ мекунам. ҳамаша дидесам гуфтесам. ман аллоҳ ҳаматонро нигаҳбон боша. на связи.